ин идомаи рақобатҳои мусобиқаи байналмилалии камонбарӣ барои ба даст овардани ҷоми президенти тоҷикистон аст, ки дар қисми аввали барнома атрофи ташкилу бароҳмонӣ ва ташрифи меҳмонони баландпоя аз неҳодҳои бузургтарини камонбарии осиё, инчунин рақобати камонбарон дар навъи камонбарии дастовӣ таҳлилҳои худро ба роҳ монда будем. Акнун дар нашри навбатии барнома фақат атрофи рақобатҳо аз даври интихобӣ то финалҳо ҳарф мезанем. дар рақобатҳои 60 метра миёни иштирокчиёни аз 18 сола поён миёни мардон дуюмин хабари хуш барои камонбарони тоҷик ба финал баромадани Самир Рустамов буд. Самир камонбари ба маҳорати кишвар бо нишондодҳои олӣ аз тамоми ҳарифонашон бартарӣ дошт ва бо шикаст додани Мирзо Юнусбек Холдорбоев дар даври нимниҳоӣ ба финал баромад. Насчет моего соперника, он отлично стреляет, при том, что он пришел из другой страны, Узбекистан. Я с ним начинаю стрелять, и довольно хорошо он показывает результаты. И в дальнейшем мы будем состязаться на финале 1-2. дар финал боз ҳам дар муқобили намояндаи дигари Узбекистон Рустамбек Юлдошбоев мубориза бурд. интизориҳо аз натиҷаи ин рақобат баробар буд. Юлдошбоев аз зумраи беҳтарин камонбарони ҷавони Узбекистон ба ҳисоб мерафт. аз ин рӯ барои Самир рақобат кардан бо ӯ саҳлу сода паси сар намешуд. дар финал Самир бо боварии комил ва бо ҳисоби 7-3 Рустамбеки ӯзбекистониро шикаст дод ва аввалин шуда унвони чемпионии мусобиқаро ба даст овард, ки ин муждаи хубе барои камонбарони тоҷик буд. Второй счет 9. После звука становится Юлдашбаев Рустамбек, Узбекистан. Чемпионом данной дистанции становится Рустамов Самир, Таджикистан. Поздравляем победителей и призеров данной дистанции. Рустамов Самирҷон аз хурдсолиаш мумкин аст гуфтанд ки аз овони таваллудаш дар майдони камонварӣ ба воя расидааст. Падару модари ӯ худашон низ камонвар ҳастанд, устодони варзиш оид ба камонварӣ ҳастанд ва ӯ дар байни мо дар байни камонваро ба воя расидааст. ишқу як муҳаббати хосае дорад ба ҳамин намуди варзиши мо ва бениҳоят хуб ҳар як супоришро ҳис мекунад, ҳар як ҳаракатро ҳис мекунад, як эҳсосоти хуби психологии варзишӣ нисбат ба намуди мо дорад. дар айни ҳол ӯ номзад ба устоди варзиш аст. мана имрӯза боз натиҷаҳоро низ нигоҳ мекунем, мебинем ки кадом боз дараҷа ва ё унвони варзиширо ӯ иҷро намуд. дар рақобати масофаи 60 метра миёни бонувони аз 18 сола поён боз ҳам камонбари дигари тоҷик Амина Хуршедзода бо шикаст додани ҳарифони худ ба финали мусобиқа роҳ ёфта буд, ки дар финал ӯро яке аз камонбарони бо маҳорати Ӯзбекистон Малика Анварҷонова интизор буд. ҳарчанд натиҷаҳои Амина хуб буд, вале таҷрибаи камонбари ӯзбек бартарии ӯро таъмин сохту Аминаи мо дар муқобили ӯ шикаст хӯрд ва мақоми дуюмро сазовор гардид. Малика Анварҷонова бошад унвони чемпиониро ба даст овард.
Финал прошел отлично, прям мне понравилась такая аура. Я попала вначале, тоже чуть волновалась, конечно, но потом я собралась в конце. Все, это 10-10-9. амина ҳарчанд мақоми дуюмро ишғол кард, вале натиҷаҳои ӯ барои иштирок дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ умедворкунанда аст. амина ҳоли духтари бисёр ҷавон аст. Баъд чӣ гӯем ҳоли акнун шурӯъ кардааст, лекин аллакай натиҷаҳош бисёр 622, лекин албатта барои дар бозиҳои олимпия иштирок кардан натиҷаҳои бисёр зиёд дар кор то 660 мумкин 670 мекунад. Барои ҳамин дар пеш ҳоли машқҳои омодагӣ бисёр ҳастанд, ки онҳоро бояд ки мо ба онҳо тайёр кунем. дар рақобати инфиродии миёни мардон воқеан рақобатҳо шадид буд. билохира кор то ҷое расид, ки тамоми намояндаҳои мунтахабҳо аз камонбарони Қирғизистон ва Татористон шикаст хӯрданд ва ба финал Эмирбек Машев аз Қирғизистон, Иван Мухригин аз Татористон баромаданд. дар ин рақобат намояндаи Федератсияи камонбарии Русия Иван Мухригин тамоман дар муқобили Эмирбек шонс пайдо накарду бо ҳисоби бузурги 7-3 шикаст хӯрд. дар ин баробар намояндаи Узбекистон Муҳаммадазиз Қаюмов мақоми сеюмро ишғол кард. Финалы прошли на хорошем уровне. Можно сказать, нам надо еще развивать этот вид спорта, чтобы это больше было, чтобы аккредитованных больше было. Мне очень, в целом, очень понравилось. Я отстрелялся как хотел. Хотел выиграть, но выиграл. А финальный соперник, он хорошо отстрелялся, но мне кажется, эмоции сдали его. Потому что были некоторые маленькие неполадки из-за этого эмоциональные. дар рақобатҳои инфиродӣ миёни занон бошад, ҳеҷ камонваре ба ҳадди Динар Бекбалиеве қирғизистонӣ баробар набуд. ӯ воқеан дар ҳамаи рақобатҳо аз ҳарифони худ бартарӣ дошт ва билохира роҳи худро хеле осон ба финал ҳамвор кард. ниҳоятан дар финал бо Александра Варапаева аз Қазоқистон рӯбарӯ шуд. намояндаи Қазоқистон низ тавони мубориза бо ӯро надошт ва Динар ҳарифи финалии худро бо ҳисоби калони 6-2 дучори шикаст намуду унвони чемпионии мусобиқаро аз нави инфиродӣ миёни занон ба даст овард. мавқеи сеюм бошад насиби намояндаи Федератсияи камонбарии Россия Амалия Мухаммедова гардид. На Кубок президента Республики Таджикистан по стрельбе из лука становится серебряным призером Варапаева Александра, Казахстан. И чемпионом становится Бекбалиева Динар, Кыргызстан. Поздравляем победителей и призеров данного турнира. Хорошо, более-менее спокойнее, чем было вчера. Вчера уже все энергии выплеснули, все адреналин выпустили. Так что спокойно выступили, хорошо выступили, все четко. Возможно, она чуть устала, потому что она выступала и командой, и микс. Вот. И, ну, вообще, в целом, может, Бог так распределил, да, вдруг сегодня мне повезло. Вот. дар рақобатҳои омехта боз ҳам бахт барои намояндаҳои Қирғизистон хандид. Эмирбек Машев ва Асел Шарбекова дар финал бо намояндаҳои мунтахаби Қазоқистон рӯбарӯ гардиданд. дар ниҳоят намояндаҳои мунтахаби Қирғизистон тавонистанд бо ҳисоби 5-4 ҳарифони худро шикаст бидиҳанд ва унвони чемпиониро дар навъи рақобатҳои омехта ба даст биёранд. намояндаҳои мунтахаби Тоҷикистон Нам Роберт ва Феруза Зубайдова мақоми сеюмро дар рақобатҳои мазкур ба даст оварданд.
Микс команды было очень хорошим, высоким тоже на уровне. Не ожидали такого, но хорошо отстрелялись. Наши соперники тоже хорошо конкурировали, но мы больше сосредоточились и быстрее собрались, чем они. дар рафти супоридани ҷоизаҳои ғолибон ғайриинтизор аз ҷониби раиси федератсияи камонбарии тоҷикистон раҷаб аҳмадзода ба меҳмонону иштирокчиён тӯҳфаи махсус тақдим карда шуд, ки хеле ҷолибу диданӣ буд. Инам дар ҳоле аст, ки натиҷаҳои камонбарони тоҷик нисбати соли гузашта хеле баланд аст. Масалан, мо дар мусобиқаи порина дар ягон навъи рақобатҳо ғолиби финал надоштем, аммо имсол дастаи мардон ва дар рақобати инфиродии масофаи 60 метра медали тилло ба даст овардем ва ҳамчунин мақоми сеюмро дар рақобатҳои омехта соҳиб гардидем. خلاص مسابقه امساله نسبت سال قبل خیلی نتیجه‌آور بود. камонбарони тоҷик 2 медали тилло ва 1 биринҷӣ соҳиб шуданду масофаи 60 метраи мусобиқаи мазкур минбаъд холи олимпӣ медиҳад. аз ин бармеояд, ки мо зина ба зина қадамҳои устувор барои рушди бемайлони варзиши камонбарӣ мегузорему рӯз то рӯз ба ҷоизаҳои чемпионии мусобиқаҳои сатҳи баландтарини ҷаҳонӣ наздик мешавем.